Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошини гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ аст баъдро Nissan Altima аст ки соли бароишаш 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем моторош 2.5 литра, коробка автомата. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Дӯстон, мошин 4 та балонаи 80% нав, 4 та диска, салон тоза, электропакет, кондиционер, радной краска, мултирул, яъне ки мошин ҳамаи чизҳои лозими замоновиро дорад. Салоншам тоза. Мошин ягон задагӣ пусдагӣ, ягон расхода дорад. Ҳамаш қоидави ҳуҷҷат, ҳамаш ҳаст. баъдро сироша мефурӯшам мега бо нархи 55000 сомонӣ. Боз савдо ва муомилаи хуб дорад. Мошин дар шаҳри Душанбе дар пеши наздикиҳои Саховат, яъне ки автоцентрда қарор дорад. Кадоми ки мехаред марамат мошин рафта аз пеш бинед. Боз савдо мошинча ягон расход надорад мега. Дӯстони азиз, срочно сум дар кора мега, ба ҳамин хотир мефурӯшем. Марамат дига маълумот доша аз рақамҳои поёмда гирен. шумо агар ҳамхари мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, марамат маълумотои пурра қатъи суратош дар номерои имо WhatsApp роя кунед. Мо дар видеои оянда фурӯш реклама дем. Аз шумо хоҳиш ки навори моро дар WhatsApp имотон поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes Benz E-класс ки соли бароишаш 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем моторош 2 литра, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. Кондиционер, электропакет, люк, 4 та диска, 4 та балонаи 80%. Мошин мега 100% ягон расходча гуфтагӣ нест. ай сабабе ки мошин ягон кас нест ҳайк намегад, яъне ки ҳеҷ канес ҳайк намега. Мошина мисол мефурӯшем, ба ҳам хотир мега ҳеҷ канес ки мошин шитоби чӣ нашава мегад. мошин дар шаҳри Хисор қарор дорад. нархаш 45000 сомонае ки дӯстони азиз, боз муомилаам дорад. дар рақамҳои расияшон имо WhatsApp дорад. марамат кадоми то ки харидор бошед, монитор задни камерамаш қоидави мошинча мега расхода дорад. хай бохтон аних қадам мегирем бо аз 45000 сомонӣ савдо ва муомила дар назди капоти мошин. марамат рафта бинем, ки тамос гирем, бештар маълумотча гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes Benz C-класс ки сечка соли бароишаш 1994 солае ки бензин газ кор мекунад. объем моторош 1.8 литра гази еврачо дорад. коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техника. главни мега мошин мега ягон бор задагӣ пӯшидагӣ надорад мега. мошин тоза. 4 электропакет, люк дорад баъдрони азиз, яъне ки люки заводско электропакет ҳамаш қоидави радной краска намхе серебристия. мошин дар ноҳияи рудаки аст, яъне ки ленс кираёда. нархаш 36000 сомония ки баъдрони азиз, дар назди капот мега ягон чи муомила мекунем. 4 та диска, 4 та балонаи 70% дорад. 36000 сомонӣ ба телефон савдо намешавад. фақат аз пеши мошин мега ягон чи камтар муомила мекунем. мошин мега нахада ягон расходча нагуфтем. марамат тамос гирем, бештар маълумотча гирем. аз шумо хоҳиш ки лайки бепултон намонед дӯстони азиз, яъне ки навори моро силкаша дар WhatsApp имотон поделиса кунед. чӣ мошине ки дар кора нависед, албатта мо пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли бароишаш 1997 солае ки бензини холия мега. мошин мега умуман газа дагӣ нест, тоқа бензин ка дигаштага. мошин хеле ки дасти як одам нагашта бардорам. объем моторош 6 литри простой, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондиционер дорад, кор мекунад. 4 та балонаи 80%, 4 та дискаҳои худаш, салоншам тоза, магнитофонаш кор мекунад. кондиционер ҳамаш 100% мегад кор мекунад. 97 соли тоза. мошин дар ноҳияи 5 қарор дорад. нархаш 33000 сомония ки дӯстон азиз, боз муомила ва савдои хубам дорад дар назди капоти мошин. номерои Тоҷикистон ва номерои WhatsApp мо ҳардушон кор мекунад. марамат тамос гирем, бештар маълумоти пураша аз
соҳибашон гирем мега савдо мекунем мега мошин тоза ягон расходча нагуфтиянд. Фақат дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Марҳамат, занг занед акада. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2005 сол ки бензин газ кор мекунад. Объем мотораш 1.8 литр мега, коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 балонаи средни 60%, салон шам тоза, камсани электропакет, мошин хай такси гаштагӣ мега соҳибшон, яъне ки бо нархи арзон мефурӯша мега 45000 сомонӣ. дар шаҳри Бохтар қарор дорад. нархаш 45000 бо муомила мекунем мега хай камбудиша гуфтагӣ нест бардорон. кадом то ки мехаред марҳамат тамос гирем бештар маълумоти пурра аз худаш. мошине ки такси гаштиса хай аниқ када гирем мега бо савдо мешавад. бисёр баъд не камтар дига савдо мешавад. шаҳри Бохтар 45000 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин. марҳамат тамос гирен пурра маълумотша аз ҳамин рақамошон гирен. хоб шумо агар ҳам хали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, мағоза ягон техника дошта бошед, марҳамат сурат ва маълумотро рой кунед. фурӯш реклама эълонда мемонед. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1998 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторош 2 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балонаи 70%, 4 диска, салон тоза, электропакет, радной краска ҳамаш кор мекунад. мошина ягон расходча гуфтагӣ нест баъдон азиз. бухайхтон тамос када мегирен мошин полни худ яъне ки 100%. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 48500 сомона ки бо савдо мекунем мега дар назди капоти мошин бисёри баъд не камтар савдо дорад. мошин бардор беҳад баъд тоза хайхтон маъқул када бошад. марҳамат тамос гирем пурра маълумоташа гирем. мошин дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон бояд тега аст Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи простой не ки свети сафедаш соли бароишаш 1994 сол ки бензини холия мега соҳибшуд. объем моторш 1.8 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 балонаи яъне ки нормалия мега нагуфтан чанд фоиза састяни хуб, радной краска хедсураз электропакет мошин мега 100%. маълумотои пурраи 100% ба дили худатон аз соҳибашон занг зада мегиред. мошин дар ноҳияи рудака яъне ки ленскраи Душанбе нархаш 31000 сомона ки брадорон танҳо савдо ва муомилаш дар назди капоти мошин бисёри баъд не камтар савдо мекунем мега мошина нахадо меган камбудиша гуфтагӣ неста. шумо ки мехаред маъқултон бошад марҳамат тамос гиред пурра маълумоташа аз соҳиби ҳамин сечкаи сафед гиред. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1995 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 балони нав, аккумулятори нав дорад. краскаш мега суд аст. мошин мега ягон камбудӣ надорад. мега дӯстони азиз срочно сум дар кора мега мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 12500 сомона ки барадорон яъне ки нашуд арзон шуд ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. яъне ки аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда занг назанам. агар мумкин арзонам кунам мумкин 500 сомонча мегзарам барое ки мошин мегад яъне ки соза мега бадрон. фақат илтимос дорам ки беҳуда занг назанам. мегам мисол вақти мара вақти фақат замони харидор биан аз пеш бирам. агар мошин савдо нашуда бошад метавонед ки шумо савдо када гирем. фақат меҳнатҳои моро дӯстони қадрдонӣ кунед яъне ки барои мо шумо монтаж мекунем мошинро тайёр мекунем. ягон лайка мондан гирем ва силкаи навори моро дар ватсаби мотон подлиса кунем. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон ВАЗ 2106 молодёжни аст ки соли бароишаш 1997 сола мега соҳибшуд. бензини холия мега объем моторша 1.3 литри простой гуфтагӣ аст. механикаи коробкаш барадорон яъне ки мошин 4 диска, 4 балонаи 60%, радной краска мега мошина камбудиша нагуфтам барадор яъне ки мошин мега 100%. салон шам тоза, радной краска ҳамаш кор мекунад. дар ноҳияи рашт қарор дорад. нархаш 15000 сомона ки дӯстони азиз яъне ки арзон када мешавад дар назди капоти мошин. яъне ки ба телефон мега занг назанам наган ки чанд сомон 5000 7000 4000 хеле арзон накунам мега биан мошина аз пеш бинан бо савдо дорад. марҳамат дар рақамҳои популашон тамос гиред рафта мошина биред ва савдо када гиред.
Мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Opel Vectra аст ки соли бароишуш 1995 сола ки бензин газ дорад кор мекунад. Авио мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 балони средни 4 дискаҳои худаш номеру транзит радной краска. Мошин маълумот дошт беҳад ба камай бардони азиз. Мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. Нархаш 18000 сомонӣ ай. Нашуд арзон кардан ягон чӣ гуфтед мумкин ягон расходам дошта бошад нагуфтиянд. Фақат одамони харидор мегӯянд мошин 2 рӯз пеш яъне ки дар фурӯш буромада буд барадарон яъне ки дар фурӯш монда буданд соҳибшон яъне ки мо имрӯза партофтаем. Агар ки мошин савдо ки нашуда бошад марҳамат метавонед ки бештари маълумотша аз соҳибашон гиред. Фақат одамони харидор илтимос ки дӯстон азиз ки беҳуда занг назанед. Одамое ки тошина хел Opel Vectra харидаро дар территорияи Душанбе қарор дорад. марҳамат. Мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон ВАЗ 21014 ҳаст ки соли бароишаш 2006 сола ки бензини холиай мошин бародарон як чӣ гуфтамонам ки мошин дадарай яъне ки 2006 май не ки дудара астай мошин молодёжнай скамекош чортага яъне ки мошин дудара астай ҳамеша бар назар гирем. Бензини холиай мега объем мотораш 1.5 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Аккумулятори пачка мега 4 балони зимни нава мега мошин мега нахадуай ягом расходча радной краска мега нархаш беҳад бад арзонае ки 11000 сомонӣ. Дар ноҳияи Нуробод қарор дорад. нархаш 11000 сомонӣ. боз муомила мекина мега мошин 100% ай. балон нав аккумулятори нав радной краска фақат мошин дударай баратон яъне ки дудар дора. марҳамат рақамошо дар поёни видео аст. марҳамат тамос гирен пурра кардан маълумотош аз ҳамин рақамо гирен. аз шумо хоҳишам ин ки фақат лайк ҳамонед ва имконият бошад навори моро подписа кунед. Мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Opel Astra аст ки дар кузофи караван соли бароишуш 1998 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем моторша 1.6 литри простой мега соҳиб ки 1.6 литри простой аст. Коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балонои пачка мега 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 электропакет 4 диска радной краска ҳамхел салоншам тоза мошин яъне ки чихела бигум мега срочно сум дар окора бо нархи арзон фурӯхтаст. мошин арзанда мега 98 гази таблетка дорад. мошин дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. нархаш 30000 сомонӣ ки дӯстон азиз боз муомила ва арзонтар кардан метиҳем мега срочно сум дар окора яъне ки мошина ба шумо арзон кардан метиҳем мега фақат одамони харидор биан дар шаҳри Истаравшан мошина мега аз пеш бинанд бо савдо мекунем баъдон. марҳамат рақамошо дар поёни видео аст. метавонед ки тамос гирифта пурра маълумотош аз ҳамин рақамошон гирен. шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ майда мошинои калон хона замин квартира мағоза ягон техника ягон гомол дошта бошед барои фурӯхтан марҳамат маълумотои пурра қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо реклама фурӯш намонем. аз шумо хоҳиш ки лайк ҳамонед дӯстони азиз. ин бод 12 мошини фурӯшӣ ки пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.